Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Дар мавзӯи қарори нав дар Ҷумҳурии Тоҷикистон суҳбат мекунем. Ҳатман лайк ҳамонен ва бо диққат то охирша тамошо кунен. Нафарҳое ки мехоҳен моро дастгирӣ кунен ва пешравии канали моро агар ки бихоҳен ва бихоҳен ки соҳиби 70 дона падарка бишен, комментарияи ҳамин видеоро бубинен, як номери WhatsApp закрепит кардагие, ҳамон номери WhatsApp-а сохранит кунен ва салом бинависонен. Информатсияи пурраш барои шумо меравад. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо: маош дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 40% зиёд карда шуд. Аз 1 июл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон музди меҳнат, стипендия ва нафақаҳоро зиёд карданд. Маошу стипендияҳо ба андозаи 40% ва нафақа 30% тасмим гирифтанд ки муайян созанд. Гуфта мешавад ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ин қарор бо фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аллакай қабул шуд ва шурӯъ карда аз ҳамин 1 июл аллакай дар Ҷумҳурии Тоҷикистон нафақа зиёд шуд ва стипендия зиёд шуд ва инчунин музди маоши кормандони давлатӣ боло бурда шуд. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, мо хостем ки ин мавзӯъро дар бораш камтар гап занем ва як маълумот битиҳем ки аллакай ин чиз дар амал ҳаст. Бигем қувваи қонунии худша аз 1 июл сар карда пайдо кардаги аст. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат тамошо кунем бародарон. Як кас нависондаи ака ба худо рӯз то рӯз видеоҳот фат шидестай. Дар аблошкаи YouTube дига чӣ мондагие? Баъд мебинӣ дига гапай. Комментарияи хуб нависондай ва ман мехоҳам ки дар ҳамин мавзӯъ аки фикри ақидама баён кунам. Бо диққат гӯш кунен, камтар мафкураи хуб дошта бошен, агар мақсади маро мефаҳмед. Ман дина видео кардам ва гуфтам ки нависондам дар номи видео ки ин корҳо барои муҳоҷирон манъ мешаванд. Яъне ки номи видеоро ҳамин хеле мондам ва дар аввали видео дар ҳамин мавзӯъ гап задагием ки дар бахше аз корхонаҳо ба ҳайси ронанда ва таксӣ кори муҳоҷирон манъ карда мешавад. Дар бахше аз шаҳрҳо дар куҷои ҳамин гапи дурӯғай ту мара ҳамин саволумда ҷавоб де. Ман ҳамин чизеро ки дар аввали видео гап мезанам ҳамуро ягон ҷоша гирифта номи видео мемонам. Ба ҳамин хотир илтимосотон мекунам бародарҷонои ман, ҳамин чиза хушу аҳамият битен. Аввалан баъд фикротонро баён кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Бовар кунӣ аз 100 боршид ҳамин савола метиҳем, ҷавоб наметиҳ. Мегуфтӣ ки павоз раст ва яъни билет метиҳам. Илтимос ҷавоб тиҳем. Ва яъни билети чиро дар назар дорӣ? Агар ки хизмати алтернативиро дар назар дошта бошӣ, аллакай баъди 18-солагӣ метавонӣ ки рафта ҳуҷҷатҳои худро пешниҳод кунӣ ва агар ки қабул карданд, баъдан ва яъни билета дастрас мекунӣ. Дар ҳамин комментариҳо як нафари дигар нависондагии бисёр ҳамин савола ки пеш аз мошин харидан правара ай куҷо мехарӣ? Бародари азиз ва гиромӣ, правара мерай дарсшам мехонӣ, экзаминошам меспорӣ, маблағе ки давлат муайян кардагие ура пардохт мекунӣ, баъдан ки аз имтиҳон рохат ёфтӣ дастрас мекунӣ. Ашуров нависондай: салом ака, экзамина дар куҷо проверка кунем? База даниша. Агар барои донистани забони русӣ, барои гирифтани сертификат бугӯй, ҳамон ҷоеда ки шумо мерен имтиҳон меспорен, аз ҳамонҷо метавонед ки ҷавобшо бифаҳмед. Фазлиддин нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. Ман 2 сол пеш омадам патента споридам, не ки натонистам гирифта, барое ки регистратсияам фалшивӣ биромад. Дар ФМС ҳамихе 2 сол гаштам бе патент кор карда. Як бор қапиданам ба суд оварданам, 5000 штраф карданд, сарам додан депорт накарданд. Ҳозир ба возвращения народ бранд Тоҷикистон депорт мекунанд. Ака имкониятш бошад дар ҳамин саволи ман ҷавоб медодӣ. Ҳамарӯза тамошо мекунам новостиҳои шуморо. Пешакӣ раҳмати калон барои мардума огоҳ кардантон. Зинда ва сарбаланд бошӣ бародари азиз. Барои тамошо кардантон аввалан ин ки шумо беҳуҷҷат гаштагӣ бошен, мақсад тӯли 2 сол бе патент гаштагӣ бошен ва регистратсияи шумо бошад, барои танҳо убур кардани марз бугӯй ки абрад намиём бо ҳуҷҷат мекунам. Аз ҳама хубаш ҳамие ки ҳамон таксиҳое ки граница мебаранд, ҳамвоқати алоқа бубурен, бисёри он нафарҳо мисол гарантиятон метаҳанд ки мо шуморо мебарем ба сарҳад ва боз абрад намегирем, миёремтон. Ҳамин хеле роҳи осонтаре ба фикри ман ва роҳи безарартар. Маша нависондай: салом, отпечатка споридан дар Тоҷикистон обязательне пеш аз Россия рафтан?
из барои хубии худтон мебошад ки шумо меред дар шуғли аҳолӣ отпечатки меспоред, дар онҷа ҳамаи даниёи шумо меброяд ки оё рафтани шумо ба ҳамаи Федератсияи Русия ҳоҷат дорад ё ин ки не. Ягон нарушение дошта бошен, ягон мисол ҳуқуқвайронкунӣ кардагӣ бошен, аммо ҳамаш меброянд, ё агар запрет дошта бошем. Як каси дигар нависондае ки кор мекунем, договор дорем, мешавад продлит кунем патента. Вақте ки официални кор мекунем, трудовой договортон боша, бегзаштани граница, бале, метавонем ки продлит кунем. Як каси дигар нависондаи Салом Макаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидае? Ягон тағйиротҳои нав нашидае дар ҳамин мавзӯъ? Камтар мефаҳмондед. Не, тағйиротҳои нав шидагӣ нестае ва даъваткунӣ ба хизмат ҳоли аз 1 октябр сар мешавад. Тамошобинони азиз ва гиромӣ, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com